Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз хабари хуб барои мухлисони Дастин Бриллиант Порие. Чӣ гуне ки аз наворҳои гузашта медонем, Порие дар беморхона буд ва тақрибан 2 шабонарӯзӣ вазъияти саломатии ӯ бад шуда истода буд ки ҳатто доруҳо ба ӯ кӯмак намекарданд. Аммо шаби гузашта табибон пои ӯро аз вирус тоза карданд ва Пориеро ба хонааш ҷавоб доданд. Акнун ӯро худбарқароркунӣ интизор аст. Аммо бошад дар ин кор ба Дастин Порие барор хоҳонем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. яке аз проспектҳои дурахшони UFC Илия Топурия гуфт ки дар оянда чӣ нақшаҳо дорад. ман варзишро дар Грузия аз гӯштинги грекоримӣ оғоз кардам ва орзуи ман чемпиони олимпӣ шудан буд. аммо падару модари ман қарор бароварданд ва мо ба Испания кӯчидем. дар Испания ман ба толори варзишии ММА рафта дар ин намуди варзиш тамрин карданро оғоз кардам ва то ҳол дар ҳамон ҷо тамрин мекунам. дар Испания муҳорибаҳои омехта рӯз аз рӯз машҳур шуда истодааст. аммо ман чемпиони UFC шудан мехоҳам ва ҳамаи ҷангварони топро шикаст медиҳам. баъди ин кори ман ММА дар Испания боз ҳам машҳуртар мешавад. ман мехоҳам ки дар ММА ман яке аз ситораҳои калон шавам, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки Илия Топурия бо рекорди 12-0 муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 10 ба 11 декабр дар турнири UFC 282 зидди ҷангвари бебохти вазни ним сабук Брайс Митчел бо рекорди 15-0 мегузаронад. ва дӯстон, ин муҳориба байни ду проспекти нав, ду ҷангвари бебох ва дурахшон хоҳад шуд ва ба шумо тавсия медиҳем ки ҳатман ин муҳорибаро тамошо кунед. аммо боша мегзарем ба дигар хабар. ситораи нави UFC Пэди Пимблет боварӣ дорад ки ба чемпиони вазни худ Ислам Махачев муҳорибаи вазнин дода метавонад. пеш аз муҳорибаи Махачев ва Оливера ман гуфтам ки ба ғалабаи Чарлз боварӣ дорам ва баъди муҳориба мухлисони ММА чунон маро таҳқир карданд ки ман дар ҳайрат мондам. бале, ман гуфтам ки Чарлз ғолиб мешавад, чунки Оливера бо рақибони хеле сахт муҳориба гузаронида ғолиб шуда буд ва ман фикр кардам ки ӯ Исламро низ шикаст медиҳад. харчи ман прогноз дода наметавонам. одамон мегӯянд ки ман дастовардҳои Исламро паст мезанам, аммо ин гуна нест. Ислам ҳамон шом бениҳоят хуб менамоид ва Оливераро ба осонӣ шикаст дод. дар ҳама мавқеъ бартарӣ дошт. аммо агар рости гапро гӯем, ман зидди Ислам аз Оливера дида хубтар баромад мекардам, гуфтааст Пимблет. ҳамчунин дӯстон, Пэди Пимблет оиди муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волкановский фикрҳои худро баён кард. Ислам зидди Волкановский ҷанги хунин мешавад, махсусан агар ки Волкановский қувваи худро пурра ба вазни сабук оварда тавонад. фикр мекунам ки дар ин муҳориба Алекс чолоктар мешавад. ин муҳориба хеле шавқовар аст ва ман ин муҳорибаро бесаброна интизорам, гуфтааст Пимблет. хотиррасон мекунем ки Пэди Пимблет муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 10 ба 11 декабр дар турнири UFC 282 зидди Ҷаред Гордон мегузаронад. Ислам Махачев боша муҳорибаи навбатии худро рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 зидди Александр Волкановский мегузаронад. ва дӯстон, ман фикр мекунем ки UFC Пимблетро хеле пеш мебаранд, чунки ӯ хеле ҷангвари машҳур аст ва агар ки ӯ 2-3 ғалабаи дурахшони дигар ба даст биёрад, пас шояд ки ба ӯ муҳориба зидди Махачев диҳанд, ба монанди Алекс Перейра дар муҳориба зидди Исраил Адесаня, ба монанди Ирҷи Прохаска ва ба монанди Майкл Чендлер. аммо барои ин кор Пэди Пимблет бояд ки ками кам 2-3 ғалабаи дурахшони дигар ба даст биёрад. дӯстон, агар чунин муҳориба баргузор гарда, ба фикри шумо кӣ ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.